ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. имрӯз санаи 25 феврали соли 2026 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як қатор вазорату идораҳо таъиноти кадрӣ ба амал оварданд. санаи 25 феврали соли 2026 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое ки дар вазоратҳои адлия, фарҳанг, мақомоти прокуратура, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, палатаи ҳисоб ва дигар мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд мулоқот карданд. Бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муовини якум ва муовини вазири адлия, муовини вазири фарҳанг, сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва муовини раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷриба ва мутахассисони варзида таъин гардиданд. Дар асоси банди 8 моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон бозхонд намудани Бобохонзода Асомуддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан ба Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон манзур карда шуд. мутобиқи моддаи 20 Қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон озод намудан ва ба вазифаи муовини раиси палатаи ҳисоб таъин намудани Аҳмадзода Шӯҳрат Аҳмад, дар бораи ба вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Маҳмадшарифзода Парвиз Маҳмадшариф ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол гардиданд. Дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сардорони як қатор раёсатҳои прокуратураи генералӣ, прокурони ноҳияҳои Ванҷу Мурхобӣ вилояти Мухтори Кӯҳсони Бадахшон, ноҳияҳои Ҳамадонӣ ва Ховалинги вилояти Хатлон, шаҳри Бӯстон, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов ва Кӯҳсони Масчоҳӣ вилояти Суғд, сардорони шӯъбаҳои кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар як қатор шаҳру ноҳияҳои кишвар, сардорони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои минтақаҳои Кӯлоб ва Рашт иваз карда шуданд. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди онҳо доир ба суръат бахшидан ба раванди рақамикунонӣ ва гузаштан ба пардохтҳои ғайринақдӣ, тарғибу ташвиқи фарҳанги волои миллӣ, пешгирӣ аз хурофот, мубориза бо ҷинояткорӣ, аз ҷумла ҷиноятҳои коррупсионию гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, таъмини адолати судию волоияти қонун ва муомилаи хуб бо мардум вазифаҳои мушаххас гузоштанд. таъкид гардид ки ҳар яки онҳо ва умуман ҳамаи хизматчиёни давлатӣ бояд бо риояи қонунияту тартиботи ҳуқуқӣ, оинномаву низомномаҳои соҳавӣ, одобу ахлоқи ҳамида, ҳисси баланди ватандӯстӣ ва худшиносию худогоҳӣ дар ҷомеа намунаи ибрат бошанд. вобаста ба вусъати корҳои баҳорӣ аз ҷумла сари вақт анҷом додани кишти картошка бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва сардори раёсати кишоварзии вилояти Суғд Амриддин Қосимзода, инчунин масъулони соҳаи кишоварзӣ машваратикорӣ баргузор гардид. соли равон аз рӯи нақшаи мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва раёсати кишоварзии шаҳри Панҷакент бояд дар майдони 2500 гектар кишти картошка парвариш ва ҳосили фаровон ба даст оварда шавад. ин масъала таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода қарор дошта, зимни сафарҳои корӣ ба ҷамоатҳои деҳот раиси шаҳр масъулинро вазифадор мекунад ки бояд нақшаи кишти картошка аз ҷумла кишти картошкаи барвақтӣ то 10 марти соли равон ба анҷом расонида шавад. вобаста ба масъалаҳои рушди
картошка парварӣ ва ҳамзамон сари вақт анҷом додани нақшаи кишти бахорӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен бо иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, сардори раёсати кишоварзии вилояти Соғд Амриддин Қосимзода ва ҳайати гурӯҳи кории вилоят машварати васеъ баргузор гардид. дар ин машварат раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ҳозирин дар бораи рафти оғози кишти баҳорӣ аз ҷумла кишти картошкаи барвақтӣ гузориш дода. сардори раёсати кишоварзии вилоят Амриддин Қосимзода ба раисони ҷамоатҳои деҳот, хоҷагиҳои кишоварзӣ ва масъулин дастур дод ки бояд дар заминаи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти Соғд Раҷаб Аҳмадзода бояд дар соли фархундаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла соҳаи кишоварзӣ мо бояд ба муваффақиятҳои калон ноил гардем. дар машварати корӣ масъулини раёсати кишоварзӣ, идораи кумитаи замин, намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ҳокимияти давлатии шаҳр, раисони ҷамоатҳои деҳот муваззаф шуданд ки кишти барвақтии картошкаро таҳти назорат қарор дода нақшаи дар маҷмӯъ қабулгардидаи кишти 2500 гектар картошкаро сари вақт ва бо сифати баланд ба анҷом бирасонанд. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шаҳбоз Қурбонов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотӣ Лоиқ Шералӣ дар маъракаи ниҳолчинонӣ ва кишти картошка ширкат варзида барои таъмиру ободонӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ масъулинро вазифагузорӣ намуд. бо мақсади истиқболи сазовори ҷашни фархундаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сабзу хуррамсозии муҳити зист, бунёди даҳҳо иншооти нав аз тарафи роҳбарият, соҳибкорон ва аҳолии ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни боздиди кории навбатӣ аз ҷамоати деҳоти устод Лоиқ Шералӣ нахуст дар роҳи байни деҳаҳои Ғусар, Баҳор ва Мазор дар маъракаи ниҳолчинонӣ ширкат варзид. инҷо 300 бех ниҳолҳои сояафкан ва ороишӣ шинонида шуда раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз масъулин даъват кард ки бояд ин шоҳроҳ ки ҳамеша барои сайёҳон ва даҳҳо зиёраткунандагон як мавзеи хеле серҳаракат аст, ҳамеша сабзу хуррам ва ободу зебо бошад. мавзеъ зикр аст ки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи мазори шарифи шаҳри Панҷакен ба ҳолати ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир кард. нахуст раиси шаҳр аз ҳолати имрӯзаи муҷассамаи шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ дидан намуда бо яке аз ёдгориҳои хеле қадимаи халқи тоҷик, мақбараи Муҳаммади Башоро ки дар деҳаи Мазори Шариф бо як тарҳи зебо ва воқеан беназир сохта шудааст, дидан намуда ҳамзамон аз қалъаи Тали Хамтода ки ба рӯйхати ёдгориҳои умуми башарии ЮНЕСКО шомил шудааст дидан кард. раиси шаҳр дар ҷараёни ин боздид аз хонамӯзии устод Лоиқ Шералӣ ва дигар иншооти деҳаи Мазор дидан намуда ба масъулин дастур дод ки барои боз ҳам ободу зебо сохтани ин иншооти муҳим тадбирҳои муҳим андешанд. атрофи ин иншоот бояд сабзу хуррам ва чароғон бошад. мардумро дар роҳияи ифтихор аз ин диёри кӯҳан ва фарзандони бароманди он мо бояд тарбият намоем. дар хоҷагии деҳқонии андари ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ
معرکه کартوشکشینانی با اشتراک رئیس شهر با موفقیت آغاز یافت. مسئولین خواجگی دیخانی اندر بر رئیس شهر اطلاع دادند که آنها تصمیم گرفتند سال روان در میدان 40 گکتار کارتوشکا کیش نموده برای تامین بازاری داخلی سهم خویش را گذارند. راهبریت جماعت دیهاتی لایق شیرالی بر رئیس شهر اطلاع دادند که سال روان طبق نقشه در جماعت دیهاتی لایق شیرالی در میدان 110 گکتار کارتوشکا که قسم آن کارتوشکای بروقته می باشد شنانده شده پرورش آن تحت نظارت قرار می گیرد و تصمیم گرفته شده است که باید از این میدانهای کارتوشکا حاصل فراوان به دست آورده شود. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده در جریان بازدید از جماعت دیهاتی لایق شیرالی در دهه مزار به منزل سربازی شهید جوریف شاهدل تشریف آورد. او بار دیگر به والدان این سرباز که در راه حفظ وطن عزیزمان تاجیکستان جان خود را نثار کرد عرض تسلیت نمود، به آنها تحفه ها تقدیم کرد و همزمان اظهار داشت که چنین رادمردان وطن همیشه تحت نظارت و غمخوری راهبریت کشور، ولایت و شهر پنجکین قرار دارند و تاکید شد که ما باید نسبت به رادمردان وطن همیشه احترام والا را به جا آوریم. خانواده های آنها باید همیشه تحت غمخوری و نظارت قرار گیرند. در پایان بازدیدکاری از جماعت دیهاتی لایق شیرالی رئیس شهر در نزد راهبریت جماعت، رئیسان محله ها، فعالان و صاحبکاران وظیفه گذاشت که باید جماعت دیهاتی لایق شیرالی که در شاهراه اساسی پنجکین عینی قرار دارد به یک جماعت زیبا، آباد و سبز و خرم و چراغان تبدیل داده شود. گزارش عباس همراساده و اسماعیل خالف. ادامه برنامه با اقدام راهبریت آسایشگاهی شفا در این موضع کارهای آبادانی و سازندگی و سبز و خرمگردانی بومرام ادامه دارد. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه توجه نمایید. با افتخار 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر و دیهات پنجکین کارهای آبادانی و سازندگی بومرام جریان می‌گیرد. از طرف راهبریت آسایشگاه شفا امروزها کارهای تعمیر و از نوسازی بینای آثارخانه در عرصه انجامیابی قرار گرفته. همزمان اینجا یک مرکز زمانوی آش پلو با یک طرح زیبای معماری بنیاد می شود. رئیس شهر در جریان بازدید از این انشاءات با صاحبکاران، معماران و آنهایی که با بنیاد این انشاءات مشغول هستند صحبت کرد. از آنها دعوت نمود که باید این انشاءات که در آینده به یک مرکز طبابت و سیاحی تبدیل می‌یابد خیلی زیبا و با عنصرهای معماری ملی تاجیکانه بنیاد شود. اینجا با اشتراک رئیس شهر معرکه نهادشناسی نیز برگزار گردید. از طرف راهبریت آسایشگاه شفا کارمندان آن برای سبز و خرم گردانیدن اطراف این انشاءات دهها بیخ نهالهای سایه افکن شنانیده شد و رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده با راهبریت آسایشگاه شفا دستور داد که باید این موضع که در ساحل دریای زرافشان جایگیرش همیشه آباد، زیبا، سبز و خرم و چراغان باشد و در آینده دهها نفر سیاحان داخلی و خارجی و آنهایی که با تشخیص و طبابت نیاز دارند از این انشاءات ثمرناک استفاده برند.
ҳайати роҳбарӣ ва кормандони масъули кумиҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент аз қисмҳои низомӣ ва сарҳадии шаҳри панҷакент дидан намуда бо афсарону сарбозон мулоқот карданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар асоси дастуру супоришҳои мақомоти болоии ҳизби халқии демократии тоҷикистон бахшида ба 33-солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент бо унвони фаъол аз қисмҳои ҳарбии шаҳри панҷакент дида намуданд. аз ҷараёни баргузори мулоқот бо сарбозону афсарон пайдо буд ки ҷавонмардони бонангу номуси кишвар бо табъи болидаву хотири шод, бо ҳисси баланди масъулиятшиносиву хештаншиносӣ, ватандӯистиву садоқат ба ватан ва бо рӯҳияи идона хизмати модар ватанро адо намуда истоданд. дар чорабинии мазкур Муродзода Мастона, раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри панҷакент, кормандони кумитаи иҷроия, собиқадорони меҳнат бо унвони фаъол ва аъзои ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ширкат варзида барои содиқона ва софдилона адо намудани хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба афсарону сарбозон изҳори миннатдорӣ баён карда, онҳоро бо таҷлили 33-солагии таъсисёбӣ рӯзи қувваҳои мусаллаҳи кишвар табрику шодбош гуфтанд. Муродзода Мастона зимни суханрониҳои худ қайд намуд ки маҳз бо шарофату талошу заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат, генерали артиш, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, артиши миллии кишвари соҳибистиқлоламон марҳила ба марҳила устувору нерӯмандтар мегардад. қайд намуд ки ҳар боре сухан аз қудрату тавоноии миллат меравад, пеши назар симои ҷавонмардоне меояд ки дар лаҳзаҳои сахту сангини миллат пушту сангарҳо нишаста, бо вуҷуди заифи нерӯҳои мусаллаҳ синару сипари адолат, ҳақиқат ва фардои дурахшони миллат карданд. модарон зимни суханронии худ қайд намуданд ки ҳимояи амнияти давлат, оромиву суботи ҷомеа ва зиндагии осудаву заҳмати созандаи ҳар як шаҳрванди мамлакат, рисолати шаҳрвандӣ ва қарзи фарзандиву ҷавонмардии ҳар як низомӣ, аз ҷумла афсарону сарбозони шуҷои ватан мебошад. дар навбати худ сарбозону афсарон низ суханронӣ намуда ба раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва иштирокчиёни ин чорабинӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. пас аз намоиши машқҳои ҳарбӣ миёни афсарону сарбозони қисмҳои ҳарбии шаҳри Панҷакент мусобиқаҳои варзишӣ ташкил гардида, ғолибон аз ҷониби кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд ва барои сарбозону афсарон аз ҷониби модарон дастархони идона густорда шуд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. бо мақсади иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то давраи соли 2040 аз тарафи роҳбарияти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар теппаҳои деҳаи Зебон ба майдони то 5 гектар боғ бунёд мешавад. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. бо иқдоми роҳбарияти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҷиҳати саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз тарафи роҳбарияти донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тадбирҳои ниҳодшинонӣ бо маром идома дорад. бинандаҳои азизу арҷманд, ҳоло гурӯҳи иҷодии телевизиони Симо дар яке аз мавзеъҳои қаблан бекорхобидаи болои деҳаи Зебони ҷамоати деҳотии Халифаҳсан қарор дорем. дар заминаи дастури супоришҳое ки аз паёми пешвои муаззами миллат
президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سرچشمه میگیرد راهبریت دانشکده آموزگاری تاجیکستان تحت راهبری پروفسور معظمخان انصاری تصمیم گرفتند که اینجا در میدان قریب 5 گکتار یک باغ نو بنیاد سازند. مورد ذکر است که راهبریت دانشکده تصمیم گرفتند که در تپه بیکار خوابیده بالای دهه زیبانی جماعت دهاتی خلیفه حسن باغ نو با اصولهای قطرگی بنیاد نموده در آینده این موضع را با تامین سرچشمه‌های آبرسانی به خطه سبز و خرم تبدیل دهند. ضمن صحبت رکتوری دانشکده آموزگاری تاجیکستان در شهر پنجکین پروفسور معظمخان انصاری اظهار داشت که ما در زمینه دستور و سپارش‌های پیشوای ملت президент جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وظیفه گذاری های رئیس ولایت سوق محترم رجب احمدزاده و دستور و سپارش های رئیس شهر محترم عبدالخالق خالقزاده تصمیم گرفتیم که در این موضع یک باغ سرسبز بنیاد سازیم. ما همین یک زمینی که عموما به استفاده نبود همین زمینه از تکنیک‌های موجوده پارک تکنولوژی استفاده بوده کار کنیم و همه این نهال‌ها طولی 2 سال 3 سال در باغ دانشکده پرورش کرده شد یعنی که خودمون پرورش کردیم و امروز آورده در طول همه استادان دانشجویان کسی همین باغ بنیاد کردیم. این کدام نمود نهال‌ها می‌شود؟ اینجا بحثا بیشتر از بس که یک جایی که نسبتاً آب کمچین است در این منطقه برای ما کوشش کردیم که نمودی آبدهی قطرگی براهمانی در برابر نهال 4 مرد دیگر نمودی نهال‌های هستند که آنها با گرمی تاب‌آور هستند بیشتر هلول 4 مرد بادام پیستا همین نموده ما آغاز کردیم و ما در آینده نیت داریم که در همین تالی تپه‌هایی که امروز یعنی که به استفاده نیست در همینجا جاده از 10,000 همین نمودی نهال‌هایی که طریق سیستم سوپر اینتنسیویه که یعنی که با کمتر با آب نمودی کمتر دارن همین کار ما برای مهندسیم حاضر از حسابی مبلغ‌های پس‌اندازی که از طرف استادان کارمندان دانشکده یعنی که جدا شد کرده شد نزدیکی به 25-30 هزار نمود همین درخت‌ها بررسی می‌کند ما باور داریم که همین تپه‌های عبور یکی از تشبسکاران و مسئول باغ نو استاد دانشکده نصرالله صالحوف به ما اطلاع داد که باغ مذکور در پرتو سپارش‌های پیشوای ملت راهبریت ولایت و شهر پنجکین بنیاد گردیده آن با اقدام بی‌واسطه وکیل مجلس وکیلان خلق ولایت سوق معظمخان انصاری در میدان 3 گکتار تل و تپه‌های خواجگی دهقانی عثمان 4 بنیاد خواهد شد. نظر به گفته معظمخان انصاری میدان باغ مذکور تا به 5 گکتار رسانیده شده همزمان در زمین‌های تل و سنگلاخ این موضع تاکزارهای نو با اصول پیشقدم اگروتکنیکی تشکیل می‌گردد. امروزها در شهر دیهاتی پنجکین از طریق مقامات اجرایی شهر پنجکین بسیار اقدام خیلی خوب گرفته حشرها و مانده شده در تمام جماعت‌ها یعنی که راهروهای اطرافی طرفی شهرهای پنجکین درخت‌زار کرده شده است و خوشبختی در آن است که مردم بی‌طرف نیست همه با یک اقدام نقد با بیشتر در همین حشرها با اشتراکی محترم رئیس شهر خالقزاده تنبر من همین کارهای آبادانی خیلی در عرض رفته شده. در جریان حشره نهالشنانه چند نفر ساکنان جماعت خلیفه حسن نیز این اقدام راهبریت دانشکده آموزگاری تاجیکستان را خیلی خوب ارزیابی کردند. بسیار خوب آبادی چیزی نظم یک نهالشنانه این صدقه جاری است. فکر ما همین که هر یک باید که هر یک انسان باید که یک چیز وای ماند نشانه ماند کس میوهش میخورد ثوابش با خدامش نگاه میرسد رحمت همین اهل اویده که همینا همش خدمت برون میشه.
واقعا بنیاد باغی نو در تپه‌های بکارخوابیده بالای دهه زیبان امکان می‌دهد که اطراف شهر باستانی پنجکین باز هم سبز و خرم گردد. گزارش عباس همراه‌زاده و شاه حسین صالحов. идомаи ин мавзӯъ маврид ба зикр аст ки хоҷигиҳои деҳқонии ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан тасмим гирифтанд ки соли равон боғҳои нав бунёд намоянд. гузориши мо аз иқдоми неки хоҷигии деҳқонии шӯрча омода шудааст. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдомҳои неки табиатдӯстонаи сарвари давлат роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри панҷакент тадбирҳои амалӣ меандешанд бо мақсади амалӣ намудани барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 сокинони ватандӯсти ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан дар маъракаи ниҳолшинонӣ сарҷамъонаву муттаҳидона иштирок мекунанд. онҳо дар ду тарафи шоҳроҳ дарахтони ҳамешасабзу сояафкан ва ороиши шиноида гирду атрофро тозаву озода намуданд. ҳамзамон мардуми ин деҳот дар бунёду барқарорсозии боғу тогзор саҳм гузоранд. аз ҷумла соли равон саҳмдорони хоҷигии деҳқонии шӯрчаи ҷамоати деҳоти халифа ҳасан ният доранд дар 40 гектар замин боғ ташкил намоянд. то имрӯз дар ҳудуди наздик 2 гектар дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла навъҳои гуногуни себ, нок, шафтолу, зардолу, гелоз ва монанди инҳо шиноида шуд. Парвиз Хафизов, ҷамоати халифаи деҳаи шӯрча. Мана ҳаминҷа худо хоҳад 70 сотик замин доштем, ҳаминҷа боғ бунёд кардем, зал дорем, гилосу, нок, ҳамеша худо хоҳад шинондани. Тасмим гирифтем ки ҳаминҷа худо хоҳад оянда ҳаминҷа боғ бунёд мешавад. سهامدارا که حشر کردن همین روز باغ سر کردیم یک 20 گکتر 30 گکتر باغ میکنیم خدا خواهد آینده با همه جای باغ میکنیم آباد میکنیم او مسئله همینجا نیتم است که یک تا اسکیج بالا بزنه که دویم اسکیج خدا خواهد سر میکنیم اسکیج میزنیم. аз рӯи иттилои раиси ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан шавкат ахмедов соли ҷорӣ сокинони деҳот дар масоҳати 100 гектар боғ ташкил хоҳанд кард. то имрӯз дар мавзеъҳои деҳаҳои савр, зебон, хамиртепа дар 30 гектар боғи нав бунёд шуда аз рӯи талаботи агротехникӣ дарахтонро шиноида умед доранд дар оянда аз ин дарахтон меваҳои хуштамъу лазиз ва ҳосили фаровон ба даст оранд. барои ин онҳо аз имрӯз сар карда тадбирҳои заруриро андешта истоданд. мақсад аз таҳияи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ва иштироку саҳмгузории мардум дар ин маъракаи сабзгардонӣ низ як аст. солимгардонии ҳифзи муҳити зист, дӯст доштани табиат, баланд бардоштани сатҳи маърифати экологии шаҳрвандон, доири сабзу хӯрамгардонӣ, байни ҷомеа афзон намудани дӯстдорони табиат, зиёд намудани гулхонаву ниҳолхона ва ободу зебо сарсабз гардонидани ватани азизамон мебошад. гузориши муинса Атамуллоева, Шоҳ Ҳусайн Солиҳов. бахшида ба 33-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри панҷакент ҷамъбаст гардида ғолибон муайян шуданд. бахшида ба 33-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мусобиқаи варзишии волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри панҷакент баргузор шуд. он 3 рӯз давом карда байни 18 дастаҳои ташкилоту корхона ва муассисаҳои шаҳру деҳоти панҷакент доир гардид. дар натиҷа 3 дастаи беҳтарин ба даври ниҳоӣ рохат гирифта байни ҳам қувваозмоӣ карданд. маросими ҷамъбастии мусобиқаи варзишии волейбол дар толори варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 доир гардида ғолибон муайян шуданд. дар маросими қадрдонии муовини раиси шаҳри панҷакент Мурод Шукурзода ва дигар намояндагони сохторҳои дахлдори
мақомоти маҳаллӣ иштирок доштанд. Мурод Шукрзода доири ташкил ва баргузории мусобиқаи мазкур ибрози андеша карда қайд намуд ки иқдоми мазкур бо мақсади оммавигардонии варзиш, баланд бардоштани сатҳи маҳорати варзишӣ, тарғибу ташвиқи ташаккули тарзи ҳаёти солим, ҳифзи солимаи ҷомеа хоса ҷавонон гузаронида шуда, дастаҳои корхонаву ташкилот ва муассисаҳо байни ҳам қувваозмоӣ карданд. Пас аз талошҳои зиёд ва чустучолуки варзишгарони ҷавон беҳтаринҳо муайян шуданд. ҷойи якум насиби дастаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, ҷойи дуюм сазовори дастаи дӯстии ҷамоати деҳотӣ рӯйдакӣ ва ҷойи сеюм насиби дастаи чӯботи ҷамоати деҳотӣ сарразм гардид. ғолибони дастаи якум ҷоми раиси шаҳри Панҷакент ва 8000 сомонӣ, ҷойи дуюм 6000 сомонӣ ва ҷойи сеюм 4000 сомонӣ ва бо сипосномаи тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. Бояд ёдовар шуд ки ташкил ва баргузории мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Панҷакент соли дуюм аст ки доир мешавад. Бо ташкили чунин мусобиқаҳо шумораи дӯстдорон ва варзишгарони ин намуди варзиш афзуда насли ҷавон ба варзиш бештар рӯй меоранд. Барои машқу тамрин низ онҳо вақт ҷудо карда ба толор меоянд то ин ки танашон солиму бардам бошад. дар назар аст моҳи оянда аз рӯи дигари намуди варзиш мусобиқаи варзишӣ баргузор гардад. гузориши Муиса Атамулоева ва Исмоилҷон Қолов. тамошобинони гиромӣ, ин буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки то индан бароятон таҳия ва пешкаш намудем. То барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.